салом алайкум дӯстон, бародарон ва тамошобинони ҳамешагии канали мо. Бародаро, ҳама каса хушомадед ба канал. Дар навори имрӯза якчандта мошинҳои нав қабул кардем, ки пешкашро мегардем. Мошинҳо аз ҳар минтақаҳои Тоҷикистон ҳастанд. хоҳиш мекунем видеоро то охираш тамошо кунед, лайк ва обуна шуданро фаромӯш накунед ва зангулаи канала пахш кунед, чунки ҳама рӯза аз наворҳои нав бохабар шавед. раҳмат бародаро барои дастгирӣ, барои лайки обуна шуданатон. Аз дастгирии ҳар яки шумо миннатдор ҳастем. Дастгирии шумо пешравии мо ҳастай. хоҳиш мекунем, ки дар комментариё фикрҳои худро нависед ва бародароне ки мошин, хона, замин, квартира чизе барои фурӯхтан ё ки реклама дошта бошед, метавонед дар номерои имо ватсапи мо ки рӯи экранда ҳастай сурат ва маълумоташро равон кунед. Дар видеои оянда ҳатман рекламаш мекунем. ва як бори дига хоҳиш мекунем, ки бародароне ки бори аввал каналда меҳмон ҳастед, ҳатман обуна шуданро фаромӯш накунед, чунки дастгирии шумо пешравии мо ҳастай. Мегзарем ба қисми эълонҳои имрӯза. рафтем. Мерседес Бенз ҳастем бародаро. Солаш 96 солаи элегант. Сӯзишвориш газ бензин, кузов седан, объем 1.8, коробкаш механик, ҳолаташ беҳтарин. Мошина ходои бародаро, мотор коробка ходои 100%, задагӣ пистагӣ надора. 1 сола ҳуҷҷат, утилизатсия кардагӣ. Чихоро 1 км сомона задагиай. Мошина ходои 100% бародаро, фақат мегирӣ ҳай мекунӣ. қарор дорад дар ноҳияи Ёвон. Нақша 46500 мегӯяд. Харидори анеқ боша савдо мешавад. касони харидор бошед, марҳамат, рақами рӯи экранда занг занед, маълумоти пурратара аз соҳиби мошин дастрас кунед ва дастгирия фаромӯш накунед. ҳатман лайк гузоред ва каналда обуна шавед. раҳмат барои дастгириятон. мошини дигари мо бародаро, грузовик газел, солаш 2002 сол, сӯзишвориш гази бензин. Моторш бародаро сотка, коробкаш механик, ҳолатш бениҳоят хуб. Мошин тозаи мотор коробка ходои 100%. на ходу ҳолати коридори бародаро, фақат мегирӣ ҳай мекунӣ. қарор дорад дар шаҳри ваҳдат. нақша 33000 сомон мегӯяд, бо савдо мешавад. касони харидор ҳастед, метавонед ки рақами рӯи экранда муроҷиат кунед. рақами расияда бародаро ватсап дорад, метавонед ки тариқи ватсап ҳам муроҷиат кунед. ва касоне мошин, хона, замин дошта бошед, дар имо ё ки ватсапи мо сурат ва маълумоташро равон кунед. дар видеои оянда ҳатман рекламаш мекунем. эълони дигари мо бародаро, хонаи фурӯшӣ ҳастад. чихеле ки наворда мебинед, хона геҷ маҳкам. қарор дорад дар ноҳияи Вахш, қишлоқи Бобоҷон Ғафуров. 6 хона ҳастад бародаро, 6 сотиқ замин. даруни хонада бародаро магазин дорад. мактаб, балниса, садик, литсей ҳама наздики хонада ҳастай. қарор дорад, чихеле гуфтем, дар ноҳияи Вахш. нақша 800 000 сомон мегӯяд. харидори анеқ боша, бо савдо мешавад. касоне ки харидор бошед, марҳамат, рақами рӯи экранда муроҷиат кунед. маълумоти пурратара аз соҳиби хона дастрас кунед. мошини дигар бародаро, Lada Priora ҳастад, ки дар комментариё пурсидагӣ буданд. солаш 2008 сол, сӯзишвориш бензин, кузов седан, объем 1.6, 16 га, коробкаш механик, ҳолаташ бениҳоят хуб. мошин чихеле мебинед, краскаш тоза, мотор коробка ходовой соз, задагӣ пистагӣ надорад. рулаш гидравлик бародаро. қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нақша 20500 мегӯяд. срочно сум дар корай. харидори анеқ боша мегӯяд биёй ай пеш, бо камтар савдо дорад. касоне харидор бошед, рақами рӯи экранда занг занед, маълумоти пурратара аз соҳиби мошин дастрас кунед. бародароне ки Toyota Corolla пурсидагӣ будем, марҳамат, якта ёфтагием. солаш 2004 сол, сӯзишвориш танҳо бензин, кузов седан, объем 1.8, коробкаш автомат, ҳолаташ хуб. мошин на ходу бародаро, састаниш 100%, ягон камбудӣ надорад. 1 сола ҳуҷҷат, утилизатсия кардагӣ. қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нақша 68 мегӯяд, бо савдо мешавад. бародароне ки харидор ҳастед, рақами рӯи экранда занг занед.
бародаро гурӯзаҳои 53 призаи буданд. Марҳамат, солаш 89 сол, сӯзишвориш бензин, ҳолати мошин хуб, нақаду 100%, ҳолати кори даҳед бародаро, моторш 8 силиндра, бензинӣ, қарор дорад дар шаҳри Душанбе, нарша 21 000 сомон мега. Хайдори аниқ бошад, бия мега ай пеш, мошина бина ҳайкана махол шава, савдо мекунад танҳо назди мошинда. Марҳамат, касоне ки хайдори аниқ ҳастед, барои маълумоти парратара ба даст овардан рақамро рӯй кунед, дар зан занед, маълумоти пара ва аниқтара аз соҳиби мошин дастрас кунед. Ин буд якчанд та мошине ки мо дастрас кардем ва пешкаши шумо гардонидем. Шуморо манфи мошин, хона, замин, квартира, чизе барои фурӯхтан ёки реклама дошта бошед, дар имо ёки ватсапи мо сурат ва маълумоташро равон кунед. Дар видеои оянда ҳатман рекламаш мекунем. Ва касоне ки каналда меҳмон ҳастед, хоҳиш мекунем ҳатман обуна шавед, чунки ҳама рӯза аз наврҳои нав бохабар шавед. Раҳмат бародаро, барои дастгирӣ, барои лайк ва обуна шуданатон аз дастгирии ҳар яки шумо миннатдор ҳастем. Дастгирии шумо пешраи мо ҳастед. Хайр то наврҳои оянда.